ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Барои шумоён имрӯз 41 сар бузхои фурӯшия пешниҳод мекунем. Ҳама касе як-якта лайкамонтон видеоролика то охириша тамошо кунтон. Агар ҳамин бузхо барои шумоён маъқул шавад, агар наздик рафта дида бадан харидор кунтон дӯстони азиз. Количество бузхо дӯстони азиз общий 41 сар. Дута модашай мондагиш серка ки нар аралаш дӯстони азиз 15 та ё 10 та серка шай гуфтан дуношба серка кардагишай мондагиш ҳамаш нарай дӯстони азиз 39 та нару серка аралаш дӯстони азиз серка кардаги дута модашам аст. Ҳамаша хурду хӯрок саломатшон зур бузхо айни холи ягон хел камбудишон нест дӯстони азиз. Барои мол карданага харидори аниқ боштунагар манамад. Шумо ай тарафҳои душанбе боштунагар масъалаи дастав каша то душанбе мебинам гуфтан соҳиби мол дӯстони азиз. Фақат гуфтаги нархамба харад то душанбе територа душанбе дига тарафҳодаставка мекунам гуфтан соҳиби мол дӯстони азиз. Срочно занг занедон молоё харидор кунтон дӯстони азиз. Дар поёни экран номерои соҳибаш мешавад. Занг зада муомила карда гиритон мешавад дӯстони азиз. Анакнун мегзорем масъалаи синни соли бузхо. Синни соли бузхо як 5-4 та 5 та 4 моҳаша гуфтан мондагиш ҳамаш калон синни солаш ҳамаш калон гуфтан. Дарунашба мекуштагишам ай дӯстон азиз фарбешам ҳай гуфтан барои куштанбаям меша гуфтан. Агар қассобо бошад агар или барои ягон маърака барои куштанба буздако бошад марамад дӯстон вай биям шудан мегирад. Анакнун мегзорем масъалаи нарху навои бузхо дӯстони азиз. Нарху навои бузхо оптум фурӯхта мешавад бо нархи 980 сомони ҳар як донаш дӯстони азиз. Ани харидор боштунагар занг занедон бузхоро харидор кунтон. Адресои мо Хуҷанд ноҳия Бобоҷон Гафуров. Бузхо бо нархи оптум фурӯхта мешавад. Як дона ду дона фурӯхта намешавад. Агар мумкин 10 та 20 та харитон ду кас 20 та харитон мумкин мефурӯшад дӯстони азиз. Или се кас харитонам мешавад. Хай мана срочно занг занедон бузхо бо нархи акс аст пешниҳод кардостем харидор намоитон дӯстони азиз. Медонитон ки мо ҳама вақт чизи арзон мемонем. Мана гифтага будам ягонта жалба накарда то ҳамин рӯза дӯстони азиз. Хай мана агар тонитон ҳамаша харидор кунтон. Натонитон мана ин дафъаш бо камтар партои мумкин мехаритон дӯстони азиз. Количествои бузхо 41 сар, дута мода, 39 та нар, баъд серка кардагишай 10 та 15 та дурнаш дӯстони азиз. Ҳамаш гигант бузхои оригинал барои шумоён. Срочно фурӯхта мешавад.